ҳаёт давом дорад. ин дарахт хостам буридан нест кардан. Таки безеб, сухтагӣ, бурдагӣ. Баъд ман нишон додам ки аз дарни чизи мурда, чизи сухтагӣ яъне ки ҳаёти нав зада бор. Як қисми таърих нишон додам. аз чӣ сохтем намира шумо? Аз бетон, симент, чун. чӣ қадар мерава ҳами тахмин? Чанд сол мерава, чанд сол давом мекунад дар батни ҳами дарахт? Намедонам, ки бо 100 соли дигар ҳаёт мебинад. Не ҳами чизи сохтагӣ? ҳами то дарахташ инам меистад. Меистад. Дарунаш оҳан карда ҳеҷ ҷо намерад. ном насаби худо? Номи ман Рустам. Касбам дизайн. Аз шаҳри Чикаго.